Душанбе Production. Поёни шаби сиёҳ роҳи дарозе дора. Фикр мекунам, дилам ба Худованд розе дора. Ма дардома нақл када наметонам да бандаш. И дард мада вазминаи дигарора меяхандаш. Ҳар вақте ма ғамома рӯи варақ нависам, мегум нахонамаш беста пеши рӯ мия мухлисам. Хондан да васфи ту мада илҳом мебахшад. Чанд ҳазора ба гирья, чанд мирға меёра хандаша. Нашид рӯзе да фироқат и дили ман наларза. Ишта қати ишқим ченка худат бугу меарза. Сӯхтан да ғами ишқат ба иқатана тушум. Марги мабори мардаке ки ту накади гӯшум. Зуриш кадум нафаҳмид, зораш кадум нафаҳмид. Чӣ нақл кунам ай дардом, охи ту намефаҳмӣ. Чанд дила хабар гирифтӣ, надидӣ меҳрибонша. Ту биё, ту биё, да дили ма меҳмонша. Ту ба дилам қарибӣ, бе ту систай тапишиш. Ҷигарат об мешава, як бор бикунӣ гӯшиш. Хела гапоно гуфтамон друни дил да баҳри ту. Э одами хайрхоҳ, як гадоай дар шаҳри ту. Талаби зару зевару молу мулк надора. Баҳри дидану домадай дидану да ҳақ надора. 5 сол мешава хандара ёд кадай лабои ма. Сираза ҷангда нахез, бипурсай дардои ма. Ма туда нақл кунам ай шабои бехобим. Да худат лаънат мехонӣ, э дилрабои ма. Нашида ҳама мегум чӣ хе бевафо бидата. Вафора ай ма ёд бигӣ, ошиқора пурс меган. Та иқа сол нота гирифтам, дила ай ту накандам. Касе нота бигира, барам бар қасд механдам. Ки нафаҳмад номи ту меларзона бадана. Худма меқапам ба худо то ай пешам кандана. Тоқагӣ да гирья мекунам, вайрон меша асабом. Валлоҳ, раш мекунам касе номта биёра ба забон. Ихе ошиқ кардана ай куҷо дарс гирифтӣ? Тура ки иқадар сӯзон, ки ай ма қасд гирифтӣ? Ба иқа шикоятам касе агар ай ма пурса, пушаймонӣ ай ошиқит, ай иқа ғаму ғусса. Дар ҷавобшон як гапай ки мегум: то мурданам пушаймон набудум, нестам ай ӯра дӯст доштанам. Dushanbe Production. Ту нарафтӣ ай дилам, намешидай фаромӯш. Ма зан гирифтум, ӯра ҷудо кардум ай шуш. Ки азоби кашидаи чандсолаи мара каша. Ба ма шӯхӣ кард, марам гирезондум мазаша. Фикр кардум, сӯхтани ӯ ба дардом малҳам мешава. Биё рӯзи чорум, ки суннатат шаҳ мешава. Чӣ хостан ма нагӯ, чизе надорӣ талаб кунам. Биё ҷомаи шаҳӣ ма кафани танат кунам. Як замоне фатай танат пораи кафанам шид. Як замоне хабар омад, ёрут соҳиби фарзанд шид. Ханда лавои ту дабад, гирья чашмои ма. Даиқа бераҳмира ки ёд додак дилрабои ма. Да қаҳр кадӣ, рафти хита мада бегона кадӣ. Фаҳмидум беқадри ма, ақибта нигоҳ накадӣ. Сад дареғ ба орзуҳом, ки ба боди сабо рафт. Чӣ фоида гирифтӣ, мара да ишқ девона кадӣ? Соло мегузашт, ай бай нафрат мехӯрдак дарун ма. Нахо насӯза рӯзе, нахо рӯзе нахандум ма. Расид рӯзе, чархи фалак тарафи ма назар кард. Гуфтак мегирам қасос, ма пешакӣ тура хабар кард. Ту хиёл кардӣ, ҳичи намеяй дасти ма. Пеши пом дағалтондумат, вақте гирифтум қасди ма. Туи ма аниқ шиди, рӯза интизор будум чанқа. Як гули Файзобод, марҳамат ки тарафи танка. Дубора ғам, дубора ашк, дубора дард, дубора рашк. Гирья накун, ниқоби хирсадӣ тадаррудкаш. Биха ки модар бига бачаш ба вақти хишай. Нигоҳама дилрабо ба аму кирдаи сиршай. Расидӣ ба мақсадат, э ошиқ, хуш ба ҳолат. Раҳмат барои омаданат, гирьяҳом ҳалолат. Дирӯз овар дилрабора Файзобода шамолаша, ки биген ёри мара сӯхтаном ҳалолат. У наздик. Наздик шидес мада ҳамаи чӣ шидак баръакс. Хандида омадам мара даъват кардак ба рақс. Бояд нарезам ашка хандам на то вазиқӣ. Тура ҳеҷ ка нашно ғайри Леомастер Заки. Ту мерақсида пешам баданам ба ларза мия. Ту тонистӣ омада муборак кади туя. Дар рӯзи хурсандӣ туҳфа кади як дидорта. Ма бадбахтита хостам хости хушбахтии ёрта. Лаънат ба и дунё ки орзуҳомона бурдак. Нобуд кард ишқера ки як вақто байни мо будак. Не ки дилам ай ту намон ҷои ту буду мемона. Аввали номат ба меҳрай не ки бемеҳри меҳрона. Қиссаи мо давом дора иёли нестай анҷомаш. Ма ӯра сар наметам да дасти ма ҳайлаҷомаш. Синадай ӯру нагардон номи ӯ ай да забонаш. Ӯра дӯст медоштум медора зиёдтар ай ҷонаш. Dushanbe Production. Зангм наза ки муштарӣ айни ҳол барот бандай. Муштарӣ дига ёрат нест умед чи ай тикандай. Муштарӣ гуфтугӯ дора ба ёри арзандаш. Баъди 4 сол да байнадро гум нашава хандаш. Муштарӣ дастнорасай пасай сигнал паём намон. Ай ишқи гузаштамон ягон чӣ боқӣ намон. На ёр ба ёди мав на ки хотирасонам. Ишқ нагӯ дига мара гандаи ишқ тарсонам. Мо якҷо намешем ки фикри хушбахтӣ кунем. Ё шинем лави дарё да ёди синфи ҳаштӣ кунем. Мӯҳои ту сафед чид надора зеби бофтанам. Хиёл кардӣ бахшидамат ҳамун вақти дохтанам. Чалаера да синфи ҳаштӣ харидимаш 7 сум. Ҳамун че надодимат қатим гардондимаш 7 сол. Бадик да фикри ёр шай ёриш да фикри ёр шай. То охира гӯш кун ребма агар ягон рӯз бекор шай. Назар кун ба и диле чанд сол сӯхта доши чӯхӣ фаҳмидӣ гуфтам. Мемирам агар набошӣ дига ошиқ нашава гуфта. Киштаму сунната дар расме ки якҷо будем. Дар додаму сурата ма фаҳмидам да ишқ басанда нест дӯстдорӣ. Хови ти изон намекашай шабои бедорим. Ту хирсанди дори касе ӯ мекунад дерка. Ма ба ғам ба гиря лави дарёи Душанбенка. Даво ба дардам шакӣ як умр дард овардӣ. Ту ба дардои ма бо дарди нав овардӣ. Қиссаи ишқи мо байни ҳама овоза ҳай. Оромиши дилам бош ки ғамон беандоза ҳай. Ту тонисти ашкои чашмома дарё кунӣ. И қасо та дуронди ки ранги ма пайдо кунӣ. Ай шу вафо надидӣ аё бир вафо надидӣ. Хела гашти ранги ма ёри бо вафо надидӣ. Дига ба ма шӯхӣ накӣ маззата мегрезонам. Ба мисраҳои дилам вуҷудта месӯзонам. Нафрати ма ғалаба кард ба и ишқи бузургум. Хит кардӣ да бозӣ байни ҳардумон ма бурдум. Хиёлат бемахшбахтӣ аҷаб фикри хом кардӣ. Ту мара соҳиби иқа мухлису ном кардӣ. Раҳмат ки ёдам додӣ ма дар дарси ҳаёта нишон додӣ. Ба дӯстдорим лоиқ неста ягон кас. Падик, қисса, қиссаи як духтараке аст ки ишқ сахт шикаст хӯрдагӣ ва мехоҳад ба воситаи реп дардои дилша та гӯши дӯстдошташ расонад. Дардои дилша та гӯши дӯстдошташ расонад. Dushanbe Production. Сабти овоз аз студияи Шаҳром Медиа. Тонисти ба фиребот дилма бурди, тен омад. Баъди ай ҳам ҷудоем, ба сарам чӣ коро омад? Ба дӯстдории дурӯғат бовар кардам, май содаи дӯстдории зиёд нигоҳ дорум ҳар як корта. Ту намефаҳмӣ, ира монатаи гапм кунӣ, худат гӯё бегуноҳӣ, да ҳама бадам мекунӣ. Видеовызов и хостата амал карда натонистам, нисбатам дӯстдорӣ надорӣ, иша надонистам. Баъди видеовызов кардан мо ҷак шидем, ҷудоем хостагӣ дай буд. Фикр кардӣ ай ҳаму духтарои ма кор дорум мегуфтӣ, ба дига суҳбат мекардӣ. Дили содам роми ту буд, ба ду гап хирсанд мекардӣ. Номерои ма да чорный, номерои ту да чорный. Даруд мегуфтум, дар кор нести, ба дил мегуфтум, ҷони ма, хато кардум, майли. Ҳамеша ту дилда будӣ, нисбати чи ҳиссиёт доштум, ҳамаша дида будӣ. Баъди ай ҳам ҷудои худ ма мехӯрдум ай рашка, сайтота висати медидум, мерезордум ашка. Шиносам да пас зади, як корат кардим байни ҳама. Ту фақат шодира дидай, ҳоли надидай ғама. Ма беморхона да хоб, ту фақат неш мезадӣ. Ма дӯст медорум гуфта, ба чанд кас ту гап мезадӣ. Вақте аиш сухан кардӣ, рӯи аслита надидим. Паси чера номардай, неки ма дер фаҳмидим. Ма бахшиш мепурсим, чӣ кори хато кардум. Ту ба дигарон мегаштӣ, ба чашми дил нигоҳ кардум. Яке яке ёд мекунам, моҳи осмон гӯита, смсо монда, личка сурат парто гӯита. Чӣ хотираи ту дорум, ҳамаш мада амоната. Ихе гирем хотираҳо, ҳамашон хиёната. Сурат мепартой да инста, сохранить мекунам да телам. Ма бахшиш мепурсим ай ту баҳри кори хатом. Чизе гуфтат натонистам, бареб мераван гапом. Ма ёд кардагием суҳбатҳои дуру дароста, ёд кардагием беҳад сахмашени гуфтанота. Неке ту мара мегӯӣ моҳи осмони ман нести, неке ира бидон, ма моҳи осмонат мемонам. Неке ту мара мегӯӣ моҳи осмони ман нести, неке ира бидон, ма моҳи осмонат мемонам. Душанбе Продакшн. Бегум шинам да якинҷи Файзобод, нола кунама, рӯпарӯи хонаи шӯи ту хона кунама, ҳар саҳар ҳавли рӯи таи дур назора кунама. Бисёр азобам додӣ, да кӣ шикоят кунама? Мехом гирди Файзобод ранги девона гардам, дод бизанам ба гиря, мардума девона кунама. Ту рафти, мара гиря осмона борон гирифтак, ба рафтани тоқама не дунёи марам сӯхтак. Ма хела гапш доштам, не ки гӯшам накардак, ақаллан пеша рафтанаш оғӯшам накардак. Дурӯғам боша, ақаллан дӯст медорум мегуфтам, баъди рафтани шояд иқама намесӯхтам. Коре кун мара ай шаҳри пири ғам гирезон ка, агар хубӣ махоҳӣ, мара да дор овезон ка. Пешай мурданам тура бинам, ба чашмома пӯшум. Хубӣ махоҳӣ, биё ба дастои худат кушам. Баъди рафтанат агар мегирифтӣ хабарам, кӯчаҳои Файзобода чӣ хема дар бадарам. Бирем биген ёри мара, ёрат Файзобод омадай, биген ай нолаи дилаш дунё ба дод омадай. Иқа гиряҳом ҳалолат, иқа мастим ҳалолат, иқа дар дардом ҳалолат, иқа фарёдом ҳалолат. Шава хуни дил мехӯрдум, уқа шавом ҳалолат. Дар шаҳраки Файзобод садқа мешанда шамолат. Бирем биген ёри мара хабаргирӣ домадай, оста ҳак да гӯшиш биген ишқи кӯдакӣ домадай. Шояд зарраи меҳри пешина да дилаш боша, мумкин эҳсос кина дилаш омадани ёрша. Аҷоиб фикри хоме да сару тов мехӯра, ӯ да дига дар кор нестӣ, чӣ кор мекунад тура? Монанди девонае гашти дашти биёбонда, баҳри диданаш пушти хонаш намози шомда. Ҳайронам, чӣ хемешай вақте бини акси мара, не ки дидани ту дига мекуна эҳсоси мара. Бинам, хуморум мешкана, набинам, армон мемона. Дӯстдорим беандоза ҳай, гӯё ӯ намедона. Агар ба чашми дилат як рӯзи мара бини, худора зора мекунӣ, аҳи рӯза набинӣ. Одат кам ба набуданат, одат кам ба иқа сӯзиш, диле шикаст дубора, ӯра намешавад созиш. Бала ба паси ибре беҳуда хориш кардӣ, бала ба паси диле дар худат ромиш кардӣ. Изона каш, фахр ки соҳиби репоти, дӯсту душманом орзу дорад бинад ту кӣ. Бала ба паси паси хандат, бало паси азобот, бало паси ӯ гилаки бурданиш Файзобод. Бало паси хандаву бало паси азобот, бало паси ӯ гилеки бурданиш Файзобод. Иқа гиряҳом ҳалолат, иқа мастим ҳалолат, иқа дардом ҳалолат, иқа фарёдом ҳалолат. Шава хуни дил мехӯрдум, уқа шавом ҳалолат. Шаҳраки Файзобод садқа мешанда шамолат. Бирем биген ёри мара хабаргирӣ домадай, оста ҳакда гӯшиш биген ишқи кӯдакӣ домадай. Шояд зарраи меҳри пешина дар дилиш боша, мумкин эҳсос кина дилиш омадани ёрша. Ки 5 сол хомӯшай, ма то ҳол занг мезанам. Як суратет ки дар даст май, то ҳол қатиш гап мезанам. Бадик ту девонаи, дига тира ёд надора. Девонаи ту дасозай, парвои ёр надора. Ба суратеш ки ай ӯ ҳаракат дида намеша. Ту ба гирья синию дарди дил накунӣ ҳамеша. Мо да чӣ хаёлем, фалак да чӣ хаёлай? Дарди ишқ меган ҷонсӯзай, нахандену болай. Мардум механда ба ҳолам, қиссаи ошиқӣ кунам. Э мардум, моли ҷавонам монен ошиқӣ кунам. Диле дорам да васфи ёр шаву рӯз мехона. Аввали номаш ба меҳрай, не ки бемеҳрай меҳрона. Ишқи ма савдои сари ягон бозор набудак. Дили мо ошиқи ту буд, ягон кас дазор набудак. Аввал да меҳрубон буд, ба ҷо кадак сирача. Лайли нашиди ақаллан дилрабои синача. Синаҷами дил мезеба номай бари дил наги. Дил ба дил рабо додум, дилрабо дил ма дил надид. Шаб шишаи шоонара шоир мехӯра ба завқ. Ёдат ба хайр гуфта барот эҷод мекна ғазал. Аз ёд мекади ғазал рубоётҳои лоиқа. Ягон таша аз ёд кади барот эҷод кадам иқа. Лайли бинҳонди лабота зери лаби бегонае. Зи дурият хун гиристам монанди девонае. Чун зи ту хабаре набуд, сар ба саҳро гузоштам. Бигаштам дар ҷустуҷӯя чун маҷнуни бехонае. Намесӯхтак ҳаётат, намесӯзонди ҳаёт ма, дар намедоди 800-та варақи рубоёт ма. Зери ҳар як мисраи ӯ дарди ма пинҳон будак. 790-таша нахондау дар додак. Шабона хуфта барод эҷод да васфи дӯстдорим. Хови ти изона мекашида шабои бедорим. Ғами ту ба дили ёши ма то кай бозӣ мекуна? Нагӯ баҳри як дидани чап дарозӣ мекуна. Бадик ба ғами ишқат ба қофия бозӣ мекуна. Душанбе гапома фаҳмида оҳангсозӣ мекуна. Берам асая биёру ба ёдалави дарё битони биё бибин аввал мебедил. Рӯзум шидай сиё дилат нашка меразимашка қапида рашка наши дига баҳонаи турник накитай хонашта наши дига баса. Азоб болои азоб, лаънат ба тувори инсон мера. Неки дофа бадӣ, неки дофа бадӣ. Душанбе Production. Бачайта нахост мара шаҳи орзуҳош бошум. Натонистам барам пула аз сари очат бичошум. Ки ҳаёти камбағал шодиҳои кам дора. Бугӯ очата ирӯзаму камбағал зан дора. Як вақт гуфта буд харидори духтарам бисёҳай. Ирӯз бахти духтараш ай ними шав да сиёҳай. Хариданаш неки долга истифодаш набурдан. Ҳар рӯз таи шатада буд хуни духтарта хӯрдан. Як вақт гуфта будум хола не нагӯ биё розиша, дӯст медорем якдигара, насӯзон зиндагиша. Розӣ нашид, гуфт чанд Чанд кас ранги ту барош сӯхтагия, ихе гирем холаҷон, мадам арӯс рехтагия. Ягонташ ранги духтарат рафтори соз надорад, дилам ғайри дилрабо ба касе ниёз надорад. Не ки ӯ коре кард, ки ҷудоӣ дохт байни мода, марам коре кардам, орзу кунам ман вори домода. Тахти арӯсиро мебинӣ, не ки идофт ба мане, барбари як шаҳ мебирой, не ки афсӯс ӯ шаҳмане. Зиндагӣ ба мане насибат ки надоимо, дига корат надорам, кишо инстаграма имо. Тахти арӯсиро мебинӣ, не ки идофт ба мане, барбари як шаҳ меброӣ, афсӯс ки ӯ шаҳмане. Зиндагӣ ба мане насибат ки надоимо, дига корат надорам, кишо инстаграма имо. Меган ку баъзе духта даи ҳаёт ба хубӣ нест, хосткориш равон кардум, мега ишқи ҳақиқӣ нест. Охи ма пабло нестам, соҳиби бабло нестам, шаҳбачаи бой дигарай, ма да ӯ табло нестам. Беҳуда гуфтум, очата шаҳи орзуҳот мепурса, ма камбағали дилдора не, дига домод мепурса. Рӯзе ами дарди мара оча да акат бина, ҳаёт да ханда дидаю надидай рӯзгори қина. Сари зулфи ту нашид намешай, дигарошам ба ғами ишқит бисӯзуму шояд дига тамом шам, ки дига ма давом ша. Бугум дилам дард кина, ғайри ту бугӯи ҳолма дига ки дарк кина, тарк кина ғам рӯзе мара тарафи ту то охира. Меша рӯзе ташнагиле ай гузарам охира, ӯ холам духтарша надод, тамом дига несаки. Духтараш мара занг задай, маҷнунҷонум бесаки. Тахти арӯсиро мебинӣ, не ки идофт ба мане, барбари як шаҳ мебирой, не ки афсӯс ӯ шаҳмане. Зиндагӣ ба мане насибат ки надоимо, дига корат надорам, кишо инстаграма имо. Тахти арӯсиро мебинӣ, не ки идофт ба мане, барбари як шаҳ меброӣ, афсӯс ки ӯ шаҳмане. Зиндагӣ ба мане насибат ки надоимо, дига корат надорам, кишо инстаграма имо. Душанбе Production. Душанбе Production. Агар ки дарди мара ба чашми дил медидӣ, қасамота намешкастӣ, то охир қатӣ мебудӣ. Агар мисли ма ҳама рагота мебиридӣ, як фоизи сабри мара надорӣ, давно мемурдӣ. Худой ҳама азобу мудда бита як ҳиссаша, рагум зана ҳаёда дига наёвараша. Агар ман нақл кунам беҳисоба хиёнаташ, биковум ҳазор дурӯға меёвум ай ҳар як гапаш. Халос шидан мехоҳа, хушбахтиша наёфтама, шояд ӯ дӯст медора мара азоб додана. Бигениш бозӣ накуна ба диле ки да дастша наёмадай, дастум коре кунам ки то одам шай зурум нарасид. Туда хости риштаи ишқмон кана, хулиганка шикасти қомати хулигана. Ма тавба кардум, басай, боварӣ занда нестай, ма Аллоҳ да ошиқ мешам, банда шарзанда нестай. Дига зора намекунам, дига нестам сода, дафкун ишқи тарифита эмада ишқи ма бозича набудам. Умр ма ҳайф кардӣ, ҳароми сӯхтани мара дида ту кайф кардӣ. Ман нола кунам агар ҷасади маҷнун меларза, нахоҳ шамоли ғам тарафи ту наваза. Ба шикасте рӯбарӯ шай, ки интизорш нестӣ, бадзори касе мешай, ки дига дар корш нестӣ. Агар осон мебудак бе ту нафас кашӣ, баъди рафтани ту даст намезадум ба алкашӣ. Ту оғӯши як кас рафтӣ, ма оғӯши чанд касода. Зиндагии ту ҳалолай, ай ма фисқу фасодай, ғайри се-чор сураташ ягон нишонаай ӯ не. Сабр кун, меган, охи сабри ма сабри Аюб нест. Ошиқӣ кори осон нест, ошиқӣ кори хуб нест. Худат шоҳиди, мухлисам, дилрабоай ма дур нест. 55 километр байни мо да мавҷудай, шанси дида надорем, фикри ҳамиш мара хурдай. Ӯ тарки ма кад, марам сар кардам корой зишта. Ӯ зинда ҳай, не ки баром мурдак шави арӯсишта. Ма бидам шави туюш, не ки надоштак хабаре, натонистам гуфта ӯра ай бари ман набарен. Масакҷон бидам натури, ғами ӯ мара накиш, не ки ма гап надорам ба худо да хиёнаташ, ки мисли мор ҳалқа. пазад. Дуруни дили мада ба ханда биромад рафт, нигоҳ када рӯи мада, тонисти ба найрангот ошиқи шайдом кадӣ. Ягон каси дига набуд, ки мара пайдо кадӣ. Аҷаб бо вақтат хишай, ки ёфти соябонта. Ма азор оғӯша дидум, ранги ту набуд ягонта. Диле дорӣ, парвои ишқу ошиқӣ надора. Аёд наброр да танка, ёре дорӣ, дӯстат медора. Ки 5 сол хомӯшай, ма то ҳол занг мезанам. Як суратет, ки да даст май, то ҳол қатиш гап мезанам. Бадик ту девонаи, дига тира ёд надора. Девонаи ту да созай, парвои ёр надора. Ба суратеш, ки ай ӯ ҳаракат дида намеша. Ту ба гирья синию дарди дил накунӣ ҳамеша. Мо да чӣ хаёлем, фалак да чӣ хаёлай? Дарди ишқ меган ҷонсӯзай, нахандену болай. Мардум механда ба ҳолам, қиссаи ошиқӣ кунам. Э мардум, моли ҷавонам, монен ошиқӣ кунам. Диле дорум, да васфи ёр шабу рӯз мехона. Аввали номаш ба меҳрай, не ки бемеҳрай меҳрона. Ишқи ма савдои сари ягон бозор набудак. Дили мо ошиқи ту буд, ягон кас дазор набудак. Аввал да меҳрубон буд, ба ҷо кадак сирача. Лайли нашиди ақаллан дилрабои синача. Синаҷами дил мезеба номай бари дил наги. Дил ба дилрабо додум, дилрабо дил ма дил надид. Шаб шишаи шоонара шоир мехӯра ба завқ. Ёдат ба хайр гуфта, барот эҷод мекна ғазал. Аз ёд мекади ғазалу рубоётҳои лоиқа, ягон таша аз ёд кади, барот эҷод кадум иқа. Лайли, бинҳонди лабота зери лаби бегонае. Зи дурият хун гиристам монанди девонае. Чун зи ту хабаре набуд, сар ба саҳро гузоштам. Бигаштам дар ҷустуҷӯя чун маҷнуни бехонае. Намесӯхтак ҳаётат, намесӯзонди ҳаёт ма, дар намедоди 800-та варақи рубоёт ма. Зери ҳар як мисраи ӯ дарди ма пинҳон будак. 790 таша нахондау дар додак. Шабона хуфта барод эҷод да васфи дӯстдорим. Хови ти изо намекашида шабои бедорим. Ғами ту ба дили ёши ма то кай бозӣ мекуна? Нагу, баҳри як дидани чап дарозӣ мекуна. Бадик ба ғами ишқат ба қофия бозӣ мекуна. Душанбе гапома фаҳмида оҳангсозӣ мекуна. Берам асаё биёру паё талаби дарё бутони биё бибинавон ме бедил рӯзум шидай сиё дилат нашка меразимашка қапида рашка наши дига.